шоматон бахайр, бачаҳои азизу меҳрубони ман. ҳамаи шумоёнро барои шунидани афсона даъват мекунем. имрӯз ман бароятон афсонаи донаро мехонам. фикр мекунам, ки ин афсона ба ҳамаи шумоён писанд меояд. инак бачаҳо, сар мекунам. буд набуд, як бача буд, номаш Баҳром. вай як рӯз ҳангоми бозӣ донаи зардолуро ёфт. онро ба модараш нишон дода гуфт: модарҷон, ин донаро шикаста бихӯрам ё кишт кунам? модараш маслиҳат дод: нашикану, бурда ба замин бишинон, об бирез, ниҳол месабзад. парвариш кунӣ, дарахт калон мешавад, мева медиҳад, баъд мазза карда мехӯрӣ. Баҳром хӯб гуфта, донаро таги хок карда об дод ва гуфт: эй дона, агар то омадани ман насабзӣ, кофта мегираму шикаста мехӯрамад. чанд вақт гузашту омада дид, ки дона сабзида ниҳол шудааст. ниҳолро дида пеши модараш омада гуфт: модарҷон, дона ниҳол шудааст. ниҳолро канда чилаку лов карда бозӣ мекунам. накан, гуфт модар. об бидеҳ, ниҳол дарахт шавад. дарахт мева бандад. меваҳои онро мазза карда мехӯрӣ. Баҳром омаду боз ниҳолро об дода гуфт: эй ниҳолак, агар то омадани ман дарахт нашавӣ, аз решаат канда мепартоям. чанд вақт гузашту Баҳром дид, ки ниҳол дарахти калону сербарг шудааст. дарахтро об дода гуфт: эй дарахт, агар то омадани ман ғарқи мева нашавӣ, афтонда ҳезум мекунаму ба хона мебарам. модарам ба оташдон мезанаду нон мепазад. хӯрда ҳаловат мебарам. боз чанд вақт гузашту Баҳром дид, ки дарахт ғарқи мева шудааст. хурсанд шуда ба болои дарахт баромаду зардолу хӯрда мазза карда нишаст. ҳамин вақт бачаҳо, як албастӣ худро ба шакли кампири кӯр дароварду, ба китфаш халта, дар дасташ асо, ба зери дарахт омада истоду фикр кард: ин бачаро нест карда, дарахташро соҳиб мешаваму меваашро хӯрда зиндагӣ мекунам. албастӣ бо ин андеша ба Баҳром гуфт: писарҷон, аз роҳи дур омадам. ҳалқам хушк шудааст. ба ман камтар зардолу бидеҳ. Баҳром зардолу чида ба пеши кампир партофту гуфт: ана холаҷон, гиред, бихӯред. ой бачаам, гуфт кампир, ман як пиразани оҷизам. чашмонам намебинанд, дастонам гирон нестанд. худат фуромада ба дастам надиҳӣ, ман ёфта наметавонам. пир, хеле пир ҳастам. Баҳром аз дарахт фуромада зардолуҳоро чида ба кампир дароз кард. дароз карда буд, ки албастӣ аз дасташ дошта гирифту ва ӯро ба халтааш андохта ба китфаш бардошта рафт. албастӣ ба ҳавлияш расида халтаро як сӯ монду ба дег равған андохта алав кард. вай алав карда истода буд, ки Баҳром халтаро шикоф карда берун шуду ба болои сафедор баромад. кампир омада ба халта нигоҳ карда дид, ки бача нест. ин тарафро кофт, он тарафро кофт, ӯро дар ҳеҷ ҷо наёфт.
پسرجان، های پسرجان، کجا رفتی؟ فریاد کرد албасти. بهرام از بالای سفیدار صدا داد: من در اینجا خالاجانی албастиам. سرت رو بالا بردار، چشمانت کلان کشو، میبینی که من در کجایم. албасти дид ки бача дар шохи аз ҳама баланди дарахт пойҳояш ро бозӣ доронда шиштааст. писарҷон, ҳой писарҷон, ба он ҷо чӣ хел баромадӣ? худро ба нодонӣ зад албасти. бели оҳанинатро дар алови деги тут афсондам, ба рӯяш нишастам. бел боло парид, худро дар болои дарахт дидам, ҷавоб дод бача. ин кори осон будааст ку. хурсанд шуд албасти ва бели оҳаниро тафсонду ба рӯяш савор шуда буд ки сӯхт. бачаи зирак бо ин тадбир ҳам худаш ва ҳам дарахташро аз албасти раҳо карду шоду хуррам зиста ҳар сол аз меваи зардолуи бо дасти худаш шинондаро мехӯрду шодмонӣ мекард. бачаҳои азиз, дидед, баҳром дар ҳақиқат писараки хеле ва хеле зирак будааст. ин буд афсонаи дона. барномаи мо ба поён расид. ба шумоён хоби бофароғатро таманно дорем. хайр бачаҳо, то вохирии оянда. افسانه‌های جالب، قصه‌های رنگین، دلیری و چالاکی قهرمان‌های افسانه‌های خلق تاجیک در برنامه خواب شیرین برای بچه‌های عزیز و شیرین از رادیوی تاجیکستان. خوابتان شیرین برام